خوراک هایی که شهوت را زیاد میکند سوال من یک جوانی بیزن در لندن زندگی میکنم من میخواستم خوراک های را که در برانگیختن خواهش جنسی انسان کمک میرساند بدانم جواب هم دو به پروردگار ما به شما نصیحت میکنیم که وصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را در مورد خوراک پیروی کنید از مقدام رضی الله عنه روایت است که میگوید паомбар соли ллу алаи васаламро шунидам ки мефармоянд фарзанди одам ҳеҷ зарферо пур накардааст бадтар аз шиками худ барои фарзанди одам чанд луқма ки қомати ӯро изтивор нигаҳ дорад кофист агар фарзанди одамро нафсаш ғалаба кунад пас бояд сеяки меъдаашро барои хӯрок ва сеяки онро барои нӯшидан ва сеяки дигареро барои нафас кашидан қарор бидиҳад абинобар ин баъзе аз уламо ин ҳадисро дар боби шикастани шаҳват тасниф намуданд шумо ба сӯхани паомбар си л вм пайравӣ намуда бояд зиёд рӯза бигиред ки паомбар си м фармуданд эй ҷамоати ҷавонон ҳар касе аз шумо тавоноӣ издивоҷ карданро дорад пас издивоҷ бикунад ҳар касе тавонои издивоҷ карданро надорад пас бояд рӯза бигирад зеро рӯза шаҳватро кам мекунад ҳадис бо ривояти имом бухори китоби никоҳ паомбар с ал всм ба рӯза гирифтан дастур доданд набояд ки инсон худро гурсна намояд шумо бояд дастурҳои ало таол ро аз ҷумлаи нигоҳдоштани чашм аз номаҳрамон ва дурӣ аз маконҳои омехтагӣ бо занон риоя намоед агар ба издивоҷ қудрату тавоноӣ дошта бошед пас ба фармони собиқи памбар с фармонбардорӣ намуда ба издивоҷ шитоб кунед аммо дар мавриди таъсири ғизоҳо бошад метавонед ба китобҳои коршиносон ва мутахассисони ғизо муроҷиат намоед аллоҳ субҳанау ватаал тавфиқдиҳанда аст